ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанон, ҳамшаҳрон. дар радио мавҷҳои Америка, радиои самарқандиён, садои Самарқанд. имрӯз 5 июли соли 2025 рӯзи шанбе, мо дар студиои радиои AM 860 дар шаҳри Филаделфия ва дар студио ман Далер Ҳамидов. мо шуморо ёд кардем дӯстони азиз. меҳмони имрӯзаи мо футболбози машҳуртарини Самарқанд. мон ба ҳамшаҳрон, ҳамватанон ҳам дар Амрико, ҳам дар Самарқанд ваъда додагӣ будем ки мо дар студио даъват мекунем машҳуртарин футболбози Самарқанду ва ҳоло дар Амрико акаи Олими Тиллоеви афсонавӣ. дӯстони азиз, бо қарсако қабул кунед. Олим ака, хуш омадед студияи садои Самарқандиён ба. Салом алейкум дайру нағмиш бо. Рахмат буритаб ёзектон ба. Самарқандиёшмон читу. Самарқандиёшмон читу. Нағз киштоми. Саломати нағзми. Ватандоштошмон читу. Ҳаматон нағзми. хуш омадед Олим ака студияи дар Амрико. Нури дида тоҷисар. дӯстони азиз, аз Самарқанд як чанд сад мухлисони шумо Олим ака илтимос кардагӣ буданд ки мо ёд кардем Олим акая он кас афсонаи футболи Самарқанд ки ҳозир тими Самарқанди мо Динамо Самарқанд як аз ҷойҳои баландтарин дар Суперлигаи Ӯзбекистон истодааст. барои ҳамон шумо яке аз афсонаҳои футболи мо ҳамин Олим акая дар студио даъват карда интервю гиред. мо як хурсанд шавем он каса дида. ҳақиқатан мана хуш омадед. Рахмат. дӯстони азиз, дар аввал рӯйдодҳо ва навигариҳои Амрикоро шинос мекунем. хабаратон ҳаст ки дирӯз дар Америка рӯзи истиқлолият ҷашн гирифта шуд. ин мамлакати бузург ки моро қабул кард дар мамлакати худ ва ба мо озодии сухан, озодии дин, озодии виҷдон, озодии ҷамъ шудани мардум, ки дар ин мамлакат ҳар яке мо метавонем ҳалол меҳнат кунем ва маоши ҳалол гирем, ки ҳамина гирифта мон ҳам зиндагони худамо, ҳам зиндагони падару модар, ҳам зиндагонии оилаи худро таъмин карда метавонем. мо албатта аз ин кишвар, аз Америка миннатдор ҳастем. мо вазифа дорем ки қонунҳои ин кишварро риоя кунем. албатта халқи Америкаро эҳтиром намоем. серфарҳангӣ, толерантӣ бояд бошем. барои ҳамон Америка барои ту ташаккури зиёд мекунем. истиқлолият муборак. албатта акаи олимам ҳамин ниятҳои худашона ки дар Амрико ҳозир зиндагонӣ мекунанд, барои мардуми Америка миннатдорӣ изҳор мекунед. албатта Рахмат. Манам 27 сол за Америка ва истиқомат мекунам. ҳар соли мон оидамо ки ҳамин 4 июля байрамаша ҳурмат кида вай будем. ҷудоям мон ташаккур Америка ҳамқамо ба меҳнат дода вай када шанс дода бас вай кайсас. ҳамаҷа мон иштанба лозимон. Самарқандиё ҳамаҷо мехоҳем ки ҳамин ба шумо барин кори ҳалол ка гардад, раи туғра бигардад. инҷа Америка ҳамхин ки фақат раи туғра гардигар ҳама кор пеш ба. Олим ака, дар ҷараёне ки тайёрӣ кардем мо ба ҳамин интервю чандин ҳамватанои мон ҳам аз Самарқанд, ҳам аз Амрико камтар саволҳои худашонро мо баравон карданд. мон ҳамин саволҳои шумо ҳозир чанд сол боза Самарқандиё мегӯянд ки мон ҳамин Олим ака ма гумкадагӣ будем, надонистудем ки ҷоба ин кас буданд. ин кас ку Самарқанда футболаша яке аз афсонаҳош ҳастанд. Олим ака, шумо як футбол ба ки овардагӣ? Ман футбол ба якум тренер Горвист Александр Семенович Грамоти. Ам пас 1982 сол рафтидам. ман ман қабул кардам. ҳамон шабактам. ҳамон кас бо Ахмеров, Шавкат Абдуллаевич, Хачик, Астан Антонович Зарагарян, ҳамон кас ман тренер вай. амин одам ман то Динамо овардагӣ. дани 6 сол 7 сол ба. ҳамон аз сар аз кӯдакитон шумо ҳамин Динамо Самарқанд системеш ба? Динамо Самарқанд бини аввал мо спес таъсис будем. сони Динамо Самарқанд сум гузашт. Ки овард шумо футбол ба? Ман футбол Динамо Самарқанд ми. Иван мана ҳамин фарзандам мана футболбоз шавад гуфта ки овардагӣ? Падаратонми, модаратонми? вақти мо мехонда будем ман Рустом дигим футбол ба. Худатон рустӣ? Рустом диг бием намехоҳидам ки што ман босунам футбол. Мехон кас домло будам тасам ба. шахмат мехинс ба спорт гуфта. ман шахмат рафта
رفتیم شахмат گفته فوتبال میرفتم نمیدونستم کس مادراتم من شахмат برفتم گفتم یک سال دو سال نمیدونستم یک سال دو سال نمیدونستم تو رفتیم فوتبال با سونی سر نمیدیم شو به استاد که متر کرد بیاد میگفت میبرین سردانی با رفتم مادرم گفتم تو ای تو فوتبال میریم یک تا условия یک تا چهار سادگر فوتبال نیست الان فوتبال жесткий условия а он тин назм до футбола نبودیم خاکن فوتبال تام اکادمی بوسم اکادمی هم کیس فوتبال کردیم دکانت демак ки мотивация ду тарафа шудагӣ футбол ба меърам гуфта шумо 5 кати хондагӣ мактабба панчки фақат 5 як та чора буд некин як та чора буд авай онатли баъзе одамо тасаввур мекунад ки футбол ё дигар спортба мерафтагиё аз дуяш яктеш ё мехонад ё спортба меӯред лекин мана ҳамватонам ҳамхел мешудааст ки ҳам 5 кати баҳои аъло кати хонад мешудааст ҳам спортба ҳам равад мешудааст пас сони 84 сол ваштки модрафтан ки шаку футболда буд хонда медир сам гуфтанда мехмад ба сони ман шишма футбол боз накам шишма тайридам сабаба ҳам дам сам гуфтам мехмад ба сони аку ра футбол гуфтам 17 солетон ба аз футбол буромада 6 моҳ тайёрӣ дида Самарқанд давлат университеташа мехмад механика математический факультеташ ба даромадед вай кори осон не математика ба даромадан ин чӣ хеле тайёрӣ дар кор ки механика математический факультет ба дохил шудана барош инҷоям диплом сурхтам кам дипломи сурх кати хонда вай вақтҳо ин хеле шинос чӣ даровардан ё пулаки ҳал кардан набуд хондан дар кор хондан дар кор вақти он хел условия биям хел ки мехони чун боз мекунӣ лекин шима боз намекунӣ фақат репетитор ки физика ки математика хондам фақат а физика 4 китаб а математика 5 китаб даромадам холем аз кадом фан дарс медодам физика ядерная физика модаре ки ядерни физика фарзандашон футболкати машғул шуда бо дохили университети давлатии Самарқанд шуда механика математический факультет ба даромада яъне ки ҳар дуяша параллелни барад мешудааст баъзвай вақтичо бихондам юрфак ба баъд аз хатм кардани механика математический бо дохили юрфак шудед акун биярим гуфтанда хон бачаам дар кор буд диплом хон гуфтанда ҳам бозӣ мекардам ҳам фак мекардам академ китоб кита мегаштам академ дафтар кита мегаштам лексия мехондам вақти бозӣ ба акун мерем поездка ба биштам баки баъзаш немекард холи вақтам мехондам да ҳамина сиру асрораш чӣ ки шумо ҳам университета дипломи сурх кати хам кардед ҳам Динамо Самарқанд ба як бозингари простой набудед шумо бомбардир номдор афсона шуда мондагӣ бозингарои якташ ки худаша ҳар якта O'zbekistona командаш орзу мекард шумо ба составаш ба овардан ба чӣ хел када тонистед ҳам хондана ҳам зӯр бозинкар барои зӯр бозинкар ку сөткеш кати тренировка кардан якбаш футбол надодам апаги то бегун футбол мекунам кӯча ба баъд аз тренировка боз мекунам далиш дуюмаш им строгий ҳар рӯзи текшир мекунам дафтарама канҷабаки чӣ хунсӣ ҳар рӯзи вай мекунам динга текшир мекунам ҳар рӯзи строгий мекунам усулат мекунам да ҳамон ритма даром диктем да ҳам футбол боз кардам ҳам хундам да ҳам ритм демак ҳамшаҳрон агар ки фарзандоятон гӯд ки ман ҳам хонда наметонам ҳам футбол дуяша як бурда наметонам ин як аломати демак кора нафарондан меҳната нафарондан дангосагӣ гӯем мешуд акун меред ки вақти мо баё мончхи калонштагӣ кӯча ба калонштагӣ футбол боз карда ҳозир бачаҳо ба ҳамон условия аст полои наст формаи наст бутси наст ман якҳои марта бутси 15 соли пеш дигимам 15 сола ба аз чанд солитон футбол рафтед 80 сол да будам аз 10 солитон ончо вақти мо кета бештам мегедим кета бештам бутси гӯдага хурсам мештем ончо бутси қимат буда якта аем ойлига шуд бутси як моҳа ойлик маош ба якта бутси медод барои ҳамон 15 сол ба даромада якои марта муяссар шудед бутси гифтамда ҳамра худам нахардем тренерам дод ки ман олим ту заслужит ки гифта тренерам дод горовиц майна пеш бутси боскун бутси ки настар мешуд олимака мо медонем ки шумо на ин ки Самарқанд Динамо командаш ба шумо бо Бухороя Нурафшон Тош области Дӯстлик Тошкентда Пахтакор
ва яке Дӯст- аз якум Ҷиззақ легионерҳои Ӯзбекистон, Ҳиндистон ба бозӣ кардааги Ҷиззақ ба бозӣ кардед, Ҷиззақ. Афрасиёб, Самарқанд, Самарқанд Динамо, боз нав Динамо Самарқанд шуд. Ҳамин қатара ҳамун Афрасиёбам шуд бахалам. Афрасиёб ҳам шуд миёнабад. Мароқандам шуд бахалам. Пахтакор ба ки гифта рафт шумая? Пахтакор бинти шуд 90 сол. Мон пахтакор ки бозӣ кардем, ҳамчун омад командааш. Сани вай кад намаиши, тренераш омад гуфтид ва мо приглашаем, ҳамчун Новик буд, Фёдор Сергеевич. Олим мы приглашаем, биё команда гуфта. Ман мехонам инҷа гуфтам, Самгуба. Тренер курс мехонам, ман биям наймонам гуфтам. Сани вай омад, рафтим мо гам безем, хона омадам сабиём. Абдураимов ки Фёдор Сергеевич Новик омдан. Хона омдан, аямки гапзан. Не чин мехонад, ин заошида, ин ошина мехонад. Не вай накули сартет, не бача дахарон гуфта, вай кадана. Гавзанда, короче, аим вайкан, куникнунда да, ахайп срам рав, демак те тахтат футбол дастун, вайкан жавоб дасни. Абдураимов ки Фёдор Сергеевич Новик ҷоза гирда, пахтакорба. Мон дӯстони азиз, ҳамшаҳрон, мана Самарқанд ба дистудаги мухлисо, мон ваъда кардаги будем ки гурӯҳи шумоон футбол Самарқанд ном дорад. Ҳамин гурӯҳа админошон бисёрам ки фаъол ҳастанд. Ҳаминоба акаи Олим Тиллаева мон даъват мекунем студия ба интервю мегирем гуфта. Мана киё ино Бахриев, Ҷунайдулло Баз ман спонсор будам. спонсор буданд. 91 сол. Абдураҳим Аламов, Асқар Бобо Рустамов, Газ мана Facebook сайтам бастам. Обид Сувонов, Фарид Маҷитов. И худи шумо Олим Тиллаев. Далер Фикр админ 23 сол гузашта, 23 сол гузашт, акун яхло эсмиред, акун эстлаки мон дугам Junior Lokem зам эсам бод, он спонсор будам, вақти бас ҳам хин условия зӯр буд, лекин мӯл нашуд, так думай шуд, нема шуд чумон ҷо тренер Каменский буд. Каменский рафт, ҳамин ки мон Ҷиззақ барафт, рафт, ҳамин ки шуда монда. Аз ҳамон вақтҳои афсона шуда, бомбардир шуда бозӣ кардаги вақтатон ягон ҳамон бозингароти то ҳоло алоқа доред ягон тошон? Ягла Муҳсин Мухаммадиев, Абдураимов ки гап зада мистед аз ҳаминҷа? Ҳастаян, а? Телеграм ки да? Телеграм ки. Просто Муҳсин ҳозир катлоштамон, инструктор февралба, састаяш яхта вазби. Абдураимов ки басан гамдам, Абдураимов ки Умед Абдурахмонов ки гап замистон. Ачо ки Илхом Шарипов ки ҳамон ки гап зам. Бо гуфтед ки Никифиров ки гап зайсен. Никифиров я айсом Суски ки Романов один. Абухоро Акмал Чориев, Шухрат, ҳамон ки замистон. Нурафшона Бачошки. Нурафшона Бачошки. ҳардумон гап замистем. Вақти рӯза одукамо. ва я аз ҳолу аҳволаш пурсида саломатеш. Мана инҷа ба ҳозир ҳакимакем раббимпур як чандин саволҳои мухлисона тайёр кардем ки Динамо имсол чемпион, қаҳрамон шудан ба имконияташ ҳастми? Мана фикрам ҳаст. Бозӣ ҷудоям наст. Имсола состав чӣ хел шумо ба? Состав ман бозичаёмнам, бозиш афши наст. Бозиш наст. Лекин чута ами нефчики ва войдиш ман ҳайрон шуда будам да. Ҳама ки наст босида омусуд, лекин тренерашон ам наст. Командаям наст, условиям наст. Агар дига бошад ман ҳокими вай Самарқанд, вилояташ гуфтанд ки мана бачаҳо шумо бос метавон, фақат шуд. Уреша эълон накунед. Ҳамеш бачаҳо ки навзимтон, умед чӣ мегӯям, олимак ҳамеш воврима. Нормали. Задирш шароит зӯр. Вет масалан вақти мо мехим нӯл намагиртим за граница. Ана ин ҳар вақт мебарем. Мана ҳамин чандин охиранги соло бозар Динамо Самарқанда аҳволаш бадтар буд мегӯем. Фақат якум лига бозӣ мекард. Мана ҳамисол Суперлига бозӣ карда ён ҷо барафтааст. Ҳама гап вай буда, бачаҳо агар спорт дигар, оликаша вақт спиди дигар, бачаҳо бозӣ мекунад. Оликаша паймишмен дигар чӣ боз мекунад? Хомас ренг боз мекунад. Акамат бром демурад. Мана мон Олимака дӯстон, мана шумо боям нишон медем. Америка ба Динамо Самарқанд USA Fan Club. Фанатоя клубаша ки шодагӣ мо Америка ба. Мана анамон фанатомо аз ҳаминҷа ҳам истода худи Олимака ҳозир исбот карданд ки аз ҳаминҷа мо Динамо Самарқанда тамошо карда рафсем. Ҳар рӯза бозиша YouTube пастан аст. YouTube прямой репортаж YouTube. Ма YouTube дам. YouTube прямой репортаж Америка ба мо тамошо мекунем мухлисони Самарқанди. Ҳамина донетон. Састани ман минам Полеша афиша гап. Ба фикри ман мана ҳамисола тренери моҳонам
сахташ, лекин Вадим Абрамов Ман бачо муфтан бачо чтум гумгас Олимака зур тренер муга. Мужам ёрдамчиш Пятницкий. Истомский футболист ки. Андрей Пятницкий, Ая ёрдамчи. Пахтакор, Пахтакор. Спартак Москва. Марат Мифтах Хидунов Момбовская Самарканда. А. Ваям ёрдамчи. Состав тренер зур. Мен миким чту. Олимака тренер зур. Тренировкош кызык, зихна мешет. Амеш закон муга да. Насрин. Указа просто так сборник намони. Жудам насри бачо. Дарҳақиқат Вадим Абрамов, Андрей Пятницкий, зур номдор. Зур тандем. Ва они Пятницкий тренировкош айн Спартак Москва. Айн Пятницкий. Амун тренировку миёрад. Амҷа Спартак Москва системешкати. Амҷа босагивай, амҷа босаги. Аман сӯб шаглаки миёрад. Эсаш баз ҳамки тренировки зур мегӯяд. Фақат ҳамеша паки мо зихна мешем. Ҳар рӯз ҳар хел вай машғул. Яхил не. Ман том не да. Ҳар рӯз ҳар хел машғул. Мазан вақти мо тренер буд фези муфтиг да. И ҳагӯи шибе мехизед 3 километр кросс ҳар рӯзи. 11 ба дуюм тренировка, 5 ба сеюм тренировка, фақат тоза. Паккини фақат тоза. Физически да, физика. Айно ихне, ду ҳам физика, ҳам техника. Тактика сама собой ка? Тактика сама собой. Бачо жудам давони. Мана ҳозир мо мухлисони азиз дида истодем ки стадион вақтои мон, вақтои шумо бозӣ мекардаги, вақти мо мерафтаги бар ин 99 сол бар ин бо азнав ҳазор мухлисо. Лекин ман чешма ҳафа жудам ки барелечка бу словенес ҷанг шуд, билеташ дастомаст, мандам там, ам ходиша дион дребих, кам да кори может ходиша. Вход кам, одам нул. Ба фикри ман барои Ӯзбекистону дуюм шаҳраш Самарқанд бар ин шаҳри азим ин стадионам кӯйна шуда мон гӯемам мешуд. Як мон ба амхел стадиони 21 аср ба монанд. Футболи президента боям гуфтам ку футбол ахи рош мудем, стадиони нав созидем. Хушрӯ 10,000 не 30,000 калон бай ани бинёдка бин бош пештаги бошад, ҳам стадион физанда. Ани стадиона месохтаги вақташ омад ба фикри ман. Ҳақиқатан вай ҳозир стадиони мон чуқуриба. Як сомон хурсанд шудам, дум каса вайдам, ака садри. Унгас унҷа ба 70 сол кор мекунам. 70 сол кор мекунам. Стадион ба. Унгас даҳам хурсанд шудам, унгас ба билет дамистонда, лекин одами зӯр буд. Унгас 70 сол ҳамчи кор мекунам. 70 сол. Вақтои мон ба агар ёдатон бошад, агар сироҷака будам, нажи нужни, корт нужни гуфта мегаштам дар даруни мухлисон. Ҳам кордашона фирӯхта метинистанд, ҳам ҳамҷо мухлисим. Яри фанато, ҳам фанато буданд ки шаҳр мегаштанд аз пушти команда. Мо хурсанд шудам ки боз раску бози бутман дисемам, саифуям дамсин. Бачошон ки бачои ёшо ки қизиқ кайси, қизиқ ман ҷудо хурсанд шудам. Аввал фақат мардака буд ку. Фақат мардака буд. Заифо бачои майда шита ман бачо бойдиса гидакеса бачо. Ам хин ана давашо молодец. Ам хурсанд ман. Да. Стадион ли хамхи бачо китеги ва съём каба, ам хи хушрӣ меамад. Бо балеришкум зур балеришкум. Фан клубам зур, фан клуб. Молодцы. Постоянно мерун поездка фан клубам. Мана ҳамин ман камтар анализ карда дидам. Муваффақияти спорт аз чӣ иборат? Мобайни Америкаю Самарқанд ба. Америкая ҳар якта гузараш ба стадионаш аст. Ҳамин Филаделфия шаҳраша чанд садта стадион дорад. Бепул. Ҳам ту кишода мондаги. Биё футбол ми дигар ми кадом спорт хоҳӣ, агар барои ҳамон спорт баланд шуда мешудааста, он мехостем ки Самарқанд баям ҳам хел шавад. Ман менам Самарқанд як 4-5 та астам хиҷо, лекин ҳама баё платни. Якл одама пул нест, лекин бачиш дор бозунад. Ҳамту. Як кас ба 200,000 даст. Ин барои мон пул меёле, лекин барои Самарқанд барои Самарқанд баё оликаш 1 миллион мегифтаги ойлик ба 200,000 барои 4 та фарзандаш бошад 800,000 мешуд. 800,000 та пул. Бачо аст унҷа бам хин ёш бачо районо оё ба маслан условия нест. Да. Америка ба чӣ хел омада мондед? Америка ба? Просто дамдам, визамон шуд дамдам. Барои чӣ дар кор шумо ба Америка? Ҳамин қасол боза мондед шумо. Ҳакун ин ҳаёташ пеёд рафтем, да ҳамаш условия аст. Фақат кор кун. Баъд ба то'g'riga ҳама условия аст. Апотхӯре ҷош ба мешуд, хона ҷош ба мошин. Олимака мана ҳамҷа чанд мухлисо илтимос кардем ки Олимакема ҳамин Филаделфия ба академияи футбол мекишодаги вақташон омад. Мон ҳамин чанд та академия ҳаст, ҳамҷа дисем. Локомотив Минск. Бо якта Динамо Бакс Каунти
чандта Ҳамин ҳаминҷа Корея масъул командаш. айни Беларусия, айни Украина, чандта ҳамин мактабош аст. Ҳамин кӯдакоба, бачаҳоба футбола дарсаша мегузаштагӣ 200-та, 300-та бачаҳо рафта машқ мекунанд. Лекин вая анамун академия ки шудаги бачаҳо шумо як дараҷаетон барои як афсонавӣ одами як машҳур не футбола профессионал медонистагӣ. Бояд ки агар ману шумо бо ки ҳамин дӯсто ё номон ба истода ҳамин академия ҳамин чи ки шоя макард ба фикрам ин бутун машҳур академия шуда рафтагиш мумкин ки ҳозир 50 000-та як фақат ҳамватанои мон ҳастанд. Динамо, Филаделфия ки якта академия ки шоя макард насиб ниятои нағз нияти нағз ҳамавақте нияти нағз. нияти нағз анам хелин ҳозир реҷаҳо ҳаст. мухлисони азиз, на фақат шумоно ёд карда мана Олим Пиллаева ҳамҷа даъват кардем. ягон шумоя ниятотон бошад агар ҳам мухлисои самарқандиён ба ҳам инҷангиё ба мана аз номи худатон дисед ҳамон хел ҳолиам спортивни форма ба инкас не спортивни форма да шудам ҷавон авваланги бирин не барбирам хеле одамон барин шикамош осликада рафта фарми шудаги не мана ҳозир меҳнат кесенда азин ара бини меҳнат кас агар ягон ҳамон мухлисо ба гапатон бошад агар гӯед мухлисон ба самарқанди мухлисо динамо ба ҳам вақт падиш нетон яхе вақто мешуд команда бой мекард а команда вай накунетон ҷанг накунетон ин футбол ин одам бой мекард мебурад барои ҳамин ҳамхел балаи дад ки ҳама вақт қати команда шад бачаҳо фақат падеш кекард анамина ҳозир тӯғри гуфтед анамин чиз ман ҳозир аз ёдам бурондагӣ буд Олимака инҷаба команда бурратагар спортба намерӯн бурратми бойтиятми фарқаш нест ин шумоя таваллуд шудаги шаҳратона командеш имрӯз имконияташ ҳаст пага нест пулаш ҳаст пулаш нест лекин ҳамин бачаҳо барои номи шаҳраш барои ватанпарвариш барои шумо бозӣ кайсааст ин ҳамту ки бозӣ ин ягон михел осмон омдаги як каромати вай не одам рафта як 2 соат ордих мекунад тамошомона дам бачаҳоя гифта масалан бед стадион либдих шад гол шад чихин дод мегӯям ки амчо чихин эмоция ромада мере чихин Америка ба анам хел мона масалан боз мекем самарқанд ки ман бием дӯстлики боз кесем саат 12 обед буд вай онат администратор бар яким номашон эсамак бачаҳо метавонми ягонта ҷой нест саат 12 коле бози саати 6 ба 6 соат пеш одам омада 6 стадион лих ҳам бием ки поле ба либлида уже хоед нахоед метозед хоед нахоед дош одам оспе метозонад анамҷа анам хел дӯстон 80 000 100 000 стадион командетон таблице охиранги ҷошма бошадам пур мушуд ҳамо 80 000 омаданг мегирад поддержка шумо ба масалан балешко нағз мушкилат меам ҳам верш медад бозум мекунед вай мегӯяд ҳаракат медад акун яхи вақто футбол аз мо ба як дута бойтият агар ҳами ки тамом нефчи ба 2-0 бой дод тамом уже 2000 кам 2000 одам кам уже тренер ино ба ганда футболисто бозӣ карда наметонад ин хел нашудагиш дар кор бояд ки то сензем тура чӯ яхи намефтан 14 тур 15 тур бой дод ҳаиштиман пага бознад пага мо брат ҳеч не дӯстони азиз агар ҳамхел ният дорем ки агар командимон ҳамхел якум дуюм ҷо борад мо ҳаракат мекунем Филаделфия Юнион командеш ба ҳаминҷа ба ва ё даъват карда таклиф карда бозӣ кунондан ба як дигар ешкади чуане Динамо Самарқанд Филаделфия Юнион дута команда стадиона пур када бутун Америка ман масалан ҳозир машҳур мегӯям дар Нью-Йорк ба Нью-Йорк вай элшан мукшида футболна академия ҳама ки биомсаз номи элшан омсаз мекувад Олимака якта элшан мегӯяд бача мегирад ман чӣ мегӯям ва 5 соат қадар тренировка мекунад там группи худаш аст 8 тренерош аст ҳамхин академик ваям кишаги наз академия лекин вая номаша вай эмондаги бразилми чихин дига хеле мондаги динамои вай не ҳамки командо ҳозиранги Динамо Самарқанд командемо ба худи бачаҳои худамоям ҳастанд мактабои мо ба таълим гирифтагӣ ман медонам што дублба вес Самарқандиё дублба основа як 4 кас боз меад бачаҳо основной составба боз меад 4 кас ҳаст лекин ҳозир командаи ваяш чӣ ки легионеро моям бузург легионерои мехине
аймон бери не назм разлицои зур ма бозиш тамош кастем бозиҷа назм мебарад бозашникор зур легионеро зур аймон биям легионеро зур ҳаминҷа боям америка боям футбол рафтам истедми бозӣ карда тамошо бе тамошоба ми мо шундем ки шумо ҳаминҷа бо турнир мегузарад наврӯзу мустақилик шумо яке аз ташкилотчиҳои ҳамин турнир ман бая депутат комитета раисашман аммо оргкомитети турнири қатимон як сол ба ду марта мегузаштаги турнира яктиш наврӯз байрам мешуд яктиш мустақилик мешуд аммо мо шитем ҳафтуми вайба сентябр мустақилик мешуд мо 15 штат команда буд арраи дур флоридами орландами теннисими агаями дӯстони азиз меҳмонон вақти моҳон бисёрам кам ки дар студияи садои самарқандиён меҳмони мо олимака тиллоев раҳмат ҳамотон ба соғу саломат бошедтон сарбуланд боштон раҳмат олимака намеарзад хурсандмонам вақт